ассалому алайкум бинандагони азиз. барномаи ҳикмати рӯз манзури шумо мешавад. дар имрӯза барнома мисраеро аз самандархоҷаи термизӣ манзури шумо хоҳем кард. сухан кун аз сари андеша нояд, навиштанрову гуфтанро нашояд. шоир ба он назар аст ки дар гуфтани сухан эҳтиёткор бошем. ба андеша сухан кардан нишони хуби одамгарист. аз ин рӯ дар ҳаёти ҳаррӯза сухани хуб, сухани нек гӯем, то ки пайвандону дӯстон аз сухани нарми мо ҳаловат баранд. то аз сухан дили дӯстамон ё пайвандонамонро наранҷонем, бояд аз чизеро гуфтан андеша кунем. беҳуда намегӯянд: аввал андеша, баъд гуфтор. раҳмат ба таваҷҷӯҳатон.